салом арз мекунем ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд бо топ хабарҳо аз олами варзиш барномаро оғоз мекунад. Рафтем. Ансу Фати, ситораи нав дар олами футбол ки шояд оянда моро нагузорад ки набуди Месси ва Роналдоро ҳис карда бошем. Ба ин маъне ҳатто бузургони футбол бовар доранд. шумо медонед ки дастаи Манчестер Юнайтед барои ин бозингар 150 миллион евро пешниҳод кард, магар каталониҳо девона шуданд ки Мессии навро бо ду дасти адаб бифурӯшанд. Каталониҳо имсол ҳазорҳо иштибоҳ карданд, аммо Фатиро нафурӯхтанд. баъди он ки Барселона пешниҳоди Манчестерро рад кард, нархи ӯ дар бозори трансферӣ аз 170 миллион то 400 миллион евро боло рафт. хулас дар бозие ки Фати бо дастаи Вильяреал анҷом дод, дар 20 дақиқаи аввал ӯ тавонист 2 гол занад ва бо ин рекорди 8 сол пеши Мессиро шиканад. Мессиро дидед бо ӯ чӣ хел муносибат мекунад? Мисле ки Роналдиньо як замон бо ӯ чунин буд. ин маънои онро дорад ки Месси эътимодаш нисбат ба ӯ зиёд аст. хулас Фати аз соли 1933 инҷониб панҷумин бозингари Барс шуд ки дар 20 дақиқаи бозии аввали чемпионат дубл мекунад. охирин бор Месси ин корро соли 2012 карда буд. баъд бобои ман ки мухлиси ашадии футбол аст медонед чӣ гуфт? ин бачаак аз Месси там зур аст, аз Роналдо там. Мӯйсафедро чӣ мегӯӣ дигар? ҳабиб Нурмагомедов дар радабандии серталаботтарин варзишгарони ҷаҳон дар бозори реклама мақоми ҳафтумро гирифт. ёдовар мешавем ки рӯйхати радабандии мазкурро ширкати Нилсон тартиб медиҳад ки ширкати мазкур аз рӯи методи махсуси баҳогузорӣ ин рӯйхатро ба тартиб медарорад. акнун бубинед ки аз рӯи кадом талаботҳо ҳабиб дар ин рӯйхат мақоми ҳафтумро гирифтааст. таъсирот, дастовард, фаъолнокӣ, вокуниш ва даромаднокӣ. ин чизҳое ҳаст ки дар тиҷорат ё худ бизнеси ҳабиб дида мешавад. ҳабиб ягона варзишгари русия аст ки дар топ 10 рӯйхати мазкур ҷой гирифтааст. ҳабиб дар ин рӯйхат ҷои аввалро мегирифт ба шарте ки дар дунё Лионел Месси, Криштиану Роналду, баскетболбози машҳур Леброн Джеймс, крикетбоз Вират Кохли, теннисбоз Бьянка Андреску ва футболбози дигар Неймар вуҷуд намедоштанд. ба фикрам фаҳмидед, ин варзишгароне ки ман номбар кардам дар ин рӯйхат пеш аз ҳабиб меистанд. дар мо як гап аст ку бо худодод ситеза маҷӯӣ ки ба он худо додааст. Гонсало Игуаин ҳамаро шарманда кард ку Дэвид Бекхэм молики дастаи Интер Майами аз МЛС бо 100 орзуву ормон аргентиниро аз Ювентус ба дастаи худ бурд ки дар ин чемпионат ғолиб шавад. аммо медонед орзуҳои Бекхемро ӯ чӣ хел ба қавле алдараш кард? хайр чӣ хел аст? вақте ба даста як бозингари нав меояд, ӯ ҳатман мавриди диққати дигарон қарор мегирад. ба ҷангу хархаша даровехт. хулас дастае ки раҳбараш Бекхем асту футболбози беҳтаринаш Игуаин бо ҳисоби 3-0 бозиро бохтанд. ба мухлисон сахт нарасад, Игуаин куҷое ки наравад, онҷо ҳатман як рӯз фоҷиа сар мезанад. Роналду бо эҳтиромтарин варзишгари сайёра дониста шуд. ин радабандӣ ба қавли андак-мандак нест ки маркази тадқиқотии ЮГОВ бароҳ мондааст. инҷо танҳо варзишгаронро ҷамъ намекунанд. дар рӯйхати тартибдодаи маркази мазкур Криштиану Роналду ягона нафаре гардид ки аз миёни варзишгарон дар топ 10 рӯйхати мазкур ҷой дода шудааст. ин рӯйхат чӣ маъно дорад? шахсиятҳои машҳуре ки ҷаҳониён ҳамчун шахси дорои хислатҳои инсонӣ ӯро эҳтиром мекунанд. дар ин рӯйхат президенти қаблии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Барак Обама дар садри рӯйхат аст ва ҳаминтар миллиардер Билл Гейтс, Син Ҷинпинг, Нарендра Моди, Ҷеки Чан ва мақоми шашумро Криштиану Роналду ишғол кардааст. Лионел Месси ҳамтои Роналду аз Барселона дар ин рӯйхат мақоми 11-умро ишғол намудааст ки баъди ӯ дар мақоми 12-ум президенти феълии Федератсияи Русия Владимир Путин ҷой гирифтааст. аҷибии кор дар ин аст ки маркази тадқиқотии ЮГОВ мавқеи Роналду ва Мессиро дар кишварҳои гуногун мавриди таҳқиқ қарор доданд ки Роналду дар 42 кишвари таҳқиқ гардида дар 32 тоаш эҳтироми пурра дорад. хулас ин натиҷаи ҳамон бозиҳои зебову рекордҳои хайрхоҳии Роналду аст ки дар миёни беш аз 9 миллиард одами дунё ӯ ҳамчун одами бо эҳтиром мақоми шашумро гирифтааст. респект.
дастоварди навбатии футболбози сайёраи дигар Лионел Месси ӯ чорумин футболбозе дар таърихи чемпионати Испания гардид ки 17 мавсим пайҳам гол мезанад. Ин шӯхӣ нест дӯстон. Дар бозӣ бо дастаи Вильяреал Месси гол зад ва ин гол ӯро ба дастоварди навбатии Месси дар таърихи футбол пайваст кард. Хулас пеш аз Месси легендаи дастаи Атлетико Мадрид Агустин Гаинсе меистад ки 19 мавсим пайҳам дар чемпионати Испания ба задани гол мушарраф гардидааст. Агар Месси тобистони оянда аз Барс наравад, пас метавонад ки ин рекордро низ моли худ кунад. бовар кунед дигар рекорде нест ки Роналдо ва Месси соҳиб нашаванд. омонед барои ягон камбағали дигар ягон рекорд дар дунё тоқа шумоед. рақобати деринтизори размгари чеченӣ Зубайра Тухугов ва Ҳаким Даводу дирӯз дар марҳилаи рақобатҳои UFC 253 баргузор шуд. вале мутаассифона барои мухлисони Зубайра ин шоми хотирмон нашуд. Зубайра пеши рақиби худ оҷизу нотавон буд. мисли мурғи парканда аз чанголи уқобе ба монанди Ҳаким мегурехт. ҳабиби бузург ҳамчун секунданти Зубайра шоҳиди мағлубияти беҳтарин дӯсташ буд ки назди чашмони ӯ Зубайра шикаст хӯрд. шикаст хӯрдани як қисми варзиш аст. мо ҳақ надорем ки Зубайраро интиқод кунем, чун мо ҳатто барои наздик шудан ба октагон ҷуръат пайдо намекунем. аммо ин ҷо як гап аст ки ман бояд ба шумо бигӯям. рақиби Зубайра Ҳаким Даводу баъди рақобат Зубайраро танқид кард ва гуфт ки чӣ хеле шумо дидед Зубайра фақат мегурехт. ин аввалин рақобат аст ки ман эҳсос кардам ки танҳо барои худ намеҷангам. фикр кардам ки гӯё ман аз номи тамоми сиёҳпӯстон меҷангам. он ҷо ба ҳоли мо механданд, кӯшиш мекунанд моро радди маърака намоянд. ман ба зону нишастанро рад кардам, чун мо солҳои сол назди онҳо ба зону нишаста будем. дар рақобати навбатӣ ман ваъда медиҳам ки шоу ташкил мекунам. бо ман ин навбат ягон рақибе пешниҳод кунед ки нагурезад. ин панҷумин ғолибияти пайҳами ман аст. аз ин рӯ маро бо ягон размгар аз топ 10 ба октагон сар диҳед, гуфтааст Ҳаким Даводу. холисона ҳарф занем, агар 1-2 соли охир куҷое сари Ҳабиб хам аст, аз рӯи Зубайра аст. дар аввал зур буд, аммо дигар инкишоф наёфт. ана Ислом Махачев зур аст. як далели дигар дар мавриди Ансу Фати аст ки бояд ман дар боло зикр мекардам. дар бозӣ муқобили дастаи Вильяреал Ансу Фати бешубҳа беҳтарин бозингари ҳамон вохӯрӣ буд, аммо ҷоизаи беҳтарин бозингари ин вохӯриро ба Ансу Фати надоданду ба Жорди Алба доданд. ин ҷо ягон ба қавле тағобозиву наҷотпарастӣ нашудааст. надодани ҷоиза ба Фати одилона буд. медонед барои чӣ? Ансу Фати ҳоло 18 сола нашудааст. ин ҷоизаро ширкати истеҳсоли оби ҷави Бадвезер тақдим мекунад. Ансу Фати ки ҳоло 17 сола аст ба машруботҳои спиртӣ ягон иртиботе надорад ва аз рӯи меъёрҳо дар Аврупо машруботҳои спиртӣ ба касоне фурӯхта мешаванд ки аз 18 сола боланд. тибқи моддаи 1 конвенсияи ҳуқуқи кӯдак шахсони то синни 18 сола кӯдак ҳисоб карда мешаванд. хулас ҳоло Фати кӯдак аст ва ба ӯ додани ҷоизаи ширкати пивабарорӣ қатъиян ман аст. бале ӯ кӯдак аст, вале ҷаҳони футболро меларзонад. акнун тасаввур кунед ки ин кӯдак калон шавад. воқеаҳои рӯзҳои охирро фаҳмидед? Конор Макгрегор легендаи бокс Мени Пакяоро ба ринги бокс даъват кардааст. қудрати пулро дидед ки одамҳоро то куҷо мебарад? размгар муқобили беҳтарин боксчиҳои дунё садо баланд мекунад. ба фикри ман ин хел мумкин нест ки масалан Роналдуро бо Ҷокович дар теннис бубинем. хулас ҷониби Пакяо низ ин даъвати ӯро қабул карданд ва бубинед ки намояндаи Пакяо ва президенти MP Promotions Шон Гиббонс дар ин маврид чӣ гуфтааст. фикр мекунам ки Конор саҳари баланд виски нӯшид ки дар бораи рақобат бо Пакяо фикр кард. рақобат миёни ду суперситораи олами варзиш ва инам бо сабки бокс фикр мекунам сертамошобин хоҳад буд. мо дар ин маврид кор бурда истодаем ва кӯшиш мекунем ки ин рақобат ҳарчи зудтар баргузор шавад, гуфтааст Шон Гиббонс. ман пешгӯӣ кунам Пакяо ба қавле путу прахи Макгрегорро мебарорад, аммо дар иваз ба ин шикаст Макгрегор боз миллионҳо доллари дигарро ба хазинааш мебарад. ӯ дигар размгар нест, ӯ тоҷир аст, тоҷир. болои ин ҳама ба қавле девонагиҳош боз Конор дили бараҳ медорад. ӯ дар твиттери худ размгари дигари UFC Дастин Порьеро ишора карда навиштааст ки
эй бародар, мехоҳӣ бо ман дар Ирландия рақобати хайриявӣ бе иштироки UFC барпо намоӣ? ман $5 миллион худро ба ташкилоти ту қурбон мекунам. бо телевизион шаҳрнома банд ва ҷузъиётҳои қарордоди рақобатро ба фурӯш гузор. мо низ дар навбати худ бо ташкилотҳои дигари хайриявӣ кор мекунем. биё 12 декабр санаи рақобатро гузорем ва инро дар Ирландия ташкил хоҳем кард. ягон хел вазнкашӣ баргузор намекунем. рақобати кушода бо қоидаҳои ягона, навиштааст Конор Макгрегор. Дастин Порье ба фикри шумо чӣ ҷавоб дод? шумо дар рақобат бо Ҳабиб аллакай дида будед ки чӣ гуна ӯ инсони хуб менамуд. хулас Порье низ аз ин корҳои хайриявӣ қафо нест. ӯ ҷавоб гардонидааст ки ман тайёрам ва ин барои ниёзмандон кори хуб мешавад. навиштааст Дастин Порье. дар мо мегӯянд ки кори савоб хоҳад шуд. дӯстони азиз, имрӯз барандаи медали биринҷии бозиҳои олимпӣ ва мусобиқоти ҷаҳонии ҷудо, дорандаи 2 медали биринҷии бозиҳои осиёӣ ва чандин мусобиқоти бурунмарзии дигар, паҳлавони шинохта ва дӯстдоштании кишвари азизамон Расул Боқиев зодрӯз дорад. 38-солагӣ муборак, шери майдон. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.